Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, боз як хонаи дигар дар деҳаи Зайналобод. Нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем дӯстон. Лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. Тамошо кунем дӯстон, хонаи дигар дар деҳаи Зайналобод, ноҳияи Рӯдаки, повороти Ленинград, 500 метр роҳ аз центр. Ана ҳамин хона аст дӯстон, забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад то ана ҳамун пеши дарвоза забораш. Масҷид, больница, мактаб, садик ҳамаш дар ана ҳамин кӯча ҳаст дӯстон, дур нест ва таксиҳое ки центр мераванд дӯстон, роҳи кӯча аз пеши хона метавонед ки такси хати 6 равед дӯстон. خب بازی از آن همینجا سر میکنیم دوستان. اینجا دروازه میشود، جای دروازه موندگیان. آن همین راستکی خانه فروشی است. خانه وزیرش دا ریمونتش آن همین خیلی است. درونش دو سه خانهش ریمون دارد دوستان و اینجا ریمون ندارد. خب راستکی زبار گرفتگیان دوستان. آب سویت دویمی است، شهری است. забораш ана ҳаминҷо ҳамаш 10 сотиқ замини фурӯш аст дӯстон. аз ана ҳамон битоне ки мебинед заборе ки то забори ана ҳамин роҳи хонаи шумо мешавад дӯстон. замини шумо дар ана ҳаминҷо дохил мешавад. хона як ошёна ростаки аст дӯстон. як меҳмонхона аст, ремонт надорад. хона ба кирпичи лоӣ. اینجا یک پادوال کردگیم، بولوش یک وریانت. راست یک کلیدار میشود دوستان. آن اون پادوالی گفتیم. بتونید که دوستان اینجا یک تپچند پلان کردگیم. مقصد میتونید که بولوش محکم کنید. تک پادوال بولوش یک کوخنی شود دوستان. بتونید کوخنی در بیرونی حوالی کنید. خب راست کی میرویم دوستان. راست یک душевой мешавад. ба навор намегирем. шкатури холӣ аст, торик аст дӯстон. светояш аммо гузарондагиана кабело. инҷо як хонаи беримонт, хонаи зали калон аз тарафи дасти рост, як хонаи рангубор кардаан дӯстон. тиреза аз тарафи бари хона. хонаи сеюмгӣ шам тирезашам аз бари хона аст дӯстон. хонаи калон калон аст дӯстон. ва инҷо гуфтем ба наво намегирем. торик аст дӯстон. як шкатурқати мақсад римон надорад. бассейнча кардагиам барои ҳамом. душевой. хоб системаи свет ҳамаш қоидави аст. тирезаош инахи часпондагиам, баъзе тирезаош нест. тирезае ки болои вариант ва хонаи калоники зал. ин тараф тирезаҳояш ҳамаш ҳаст дӯстон. дар бари бино як ҳоҷатхонаи временка намхи кардагиан. метавонед ки ҷо як ҳоҷатхона кунед ва метавонед ки як кухняи калоне ки мақсад дурозак шава. забор ҳаст, гирбагирд маҳкам аст дӯстон. аммо ана ҳамон ҷое ки гуфтем ҳамонҷо забор мекунед тамом. метавонед ягон дарбича ё ки ягон чӣ мақсад дарвоза главни ана ҳамин аст дӯстон. заминаш ҳамвор аст.
як хонааки компактни аст дӯстон. Ягошона такрор мекунем ки қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, павароти Ленинград, деҳаи Зайналобод, Дарёбод, 10 сотиқ замин, 4 дархона, 156 квадрат аст дӯстон. гуфтем ки масҷид, больница, поликлиника, мақсад магазин ҳамаш дар ҳамин территория кӯча ҳаст дӯстон. ва аз центри Ленинград то даруни хона 500 метр роҳ аст дӯстон. Таксиҳо аз пеши кӯча мераванд. хоб, нархи ин хона 450 000 сомон боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баромонда мешавад. номерҳо барои тамос 009 77 17 63, як номери ватсапи Россия +7 925 22 55 353. дар ана ҳамин номери ватсапи Россия нафароне ки аз Россия муроҷиат кунед, нафароне ки аз дохили Тоҷикистон дӯстон, дар номерҳои Тоҷикистон занг занен, маълумоти пуррара ҳисоби мулк мегирен. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. ватсапам ҳаст дӯстон. ва лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. раҳмати калон барои диққат.